Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Мо имрӯз ба шумо дар бораи 5 таоми маъмултарини Осиё маълумот медиҳем. Ҳамаи мо хуб медонем, ки хӯрокҳои Осиёи марказӣ хеле гуногун ва хеле болаззат мебошанд ва дар чунин мавридҳо интихоби дуруст хеле душвор аст. вале мо барои шумо 5 намуди маъмултарин ва беҳтаринро интихоб намудаем. биёед онро бубинем. Мазичко! ҷойи панҷум: хачапури. Хачапури табақаи машҳуртарин мебошад. Одатан он аз равған, панир, тухм ва орд гудохта шудааст. пайдоиши ин таом дар Гурҷистон, яъне Грузия пайдо шудааст ва он якчанд навъҳо дорад. аксари онҳо по-аҷарски, мигрелиски, имеретински мебошанд. таърихи ин таом аз ду калимаҳои гурҷӣ меояд. хачо маънои творогро ва пури нон мебошад. ихтиёр аст, ки хачапури дар асрҳои миёна дар шимолу ғарби Гурҷистон, кӯҳи Мегелия пайдо шудааст. дар айни замон хачапури дар 100 таоми болои дунё ном дорад. ҷойи чорум: манту. маззаи беназири ин таомро ҳамаи мо медонем. дар косаи ҳамаи кишварҳои Осиёи Шарқӣ ва Осиёи Миёна вуҷуд дорад. танҳо ин таом дар ҳама ҷой номҳояш фарқ мекунад. номи ин таом эҳтимол аз калимаи чинӣ мантаун гирифта шудааст. пайдоиши ин таом тасдиқи дурусти таърихӣ надорад. манту аз гӯшти майда реза кардашуда ва хамири борик иборат аст, лекин ҳар як миллат дорои худро дорад. аксарияти онҳо мантуро мепазанд аз гӯшти гов, асп, гӯсфанд ва боз илова мекунанд ҳар гуна сабзавотҳои гуногунро. ҷойи сеюм: шаурма. шаурма ҳамаи мо медонем. шаурма яке аз маъмултарин ва дастрастарин хӯрок дар Осиё мебошад ва мо бо боварӣ гуфта метавонем, ки он хеле таъми болаззат дорад. пайдоиши ин таом дар Иморати Муттаҳидаи Араб ба вуҷуд омадааст. худи калимаи шаурма аз калимаи арабӣ гирифта шудааст. шаурмаро тайёр мекунанд аз гӯшти гӯсфанд, гов, мурғ ва дар нони борик мемонанду илова мекунанд ҳар гуна хӯришҳо ва сабзавоти тару тозаро. азбаски шаурма хӯроки дастрастарин аст ва бо маъмури худ дар хатти мо ҷойи сеюмро гирифт. ҷойи дуюм: шашлик. шашлик яъне сихкабоб хӯроки тобистонаи анъанавӣ мебошад. аз аввал баррасӣ мекарданд, ки сихкабобро бо гӯшти гӯсфанд пухтан лозим аст. бо вуҷуди ин, дар айни замон вақте ки мо дар бораи шашлик гап мезанем, мо моил мешавем, ки кабобро на танҳо аз гӯшти гӯсфанд тайёр мекунанд. кабобро ворид мекунанд бо ҳар гуна сабзавотҳо ва баъзан бо нон. дар аксарияти давлатҳо дар аввали гармшавии фасли баҳор ҳама ба табиат мераванд бо гӯшт, хӯрокиҳои ширин ва нӯшокиҳо. сихкабоб бо таърихи қадимтарин ва бо лаззати нотакрори худ дар ҷойи дуюм сазовор шуд. ҷойи якум: мо дар ҷойи аввал таоми аз ҳама беҳтаринро мондем. бале, ин таом аз ҳама таоми маъмултарини Осиёи марказӣ мебошад ва ҳар яки мо маззаи ин таомро медонем. номи ин таом палов мебошад. палов шояд табақаи шарқии маъмултарин аст. девори асосии миллии халқҳои Осиёи марказӣ Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Озарбойҷон ва ғайраҳо мебошад. палов асосан аз биринҷ, сабзӣ ва гӯшт иборат мебошад ва ҳар як кишвар тарзи тайёр кардани ин хӯрокро дорои махсуси худро дорад. ҳамин тавр як ҷузъи муайяни маҳсулот барои ин таом хусусияти худро надорад. тамошобинони азиз, ин буд 5 таоми маъмултарин дар Осиё. шумо чӣ фикр мекунед, кадом таомро дар ҷойи аввал мебинед? фикри худро метавонед баён карда дар комментарӣ. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин навори мо ба охир мерасад.
мо кӯшиш мекунем видеоҳои муфидро пешкаш кунем. Ва канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангул асер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. Сар баланду хона обод бошед.